ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастаи барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати вакилони парламенти Аврупоро бо роҳбарии Давид Макалистер ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои рушди ҳамкории Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо аз ҷумла робитаҳои байнипарлумонии ҷонибҳо баррасӣ карда шуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз мавқеи хосаи Иттиҳоди Аврупо дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷараёни рушду тавсеа ва сатҳи имрӯзаи муносибатҳо дар соҳаҳои сиёсиву иқтисодӣ, амниятиву фарҳангӣ, инчунин дар ҳаллу фасли масъалаҳои мубрами минтақавӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. ҷонибҳо нақши парламентҳоро дар рушду тавсеаи муносибот муҳим арзёбӣ карда аз саҳми назарраси комиссия ва кумитаи ҳамкории байнипарламентии Тоҷикистон Иттиҳоди Аврупо дар раванди тақвияти ҳамкории дарозмуддати ҷонибҳо ёдовар шуданд. сарвари давлат дастгирии Тоҷикистонро аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо дар давраи авҷи пандемия қадрдонӣ карданд. дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои умдаи муносибатҳои сиёсиву иқтисодӣ ва ҳамкориҳо дар соҳаи амниятиро баррасӣ карда оид ба истифодаи имконоти васеъи ҳамкории судманд дар соҳаҳои мухталифи тиҷорат, иқтисод ва сармоягузорӣ табодули андеша намуданд. зимни мулоқот ҷонибҳо ба масъалаҳои татбиқи стратегияи миллии рушди кишвар то соли 2030 ва 10-солаи нави байналмилалии об барои рушди устувор аҳамияти хоса зоҳир карданд. дар ҳафтаи мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин вазъияти имрӯзаи Афғонистонро мавриди баррасӣ қарор дода, атрофи дигар масъалаҳои умдаи минтақавӣ ва глобалӣ мубодилаи афкор намуданд. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои глобалӣ баррасӣ гардида, идомаи шарикии ҷонибҳо дар чорчӯбаи барномаҳои БОМК ва КАДАП зарур шумурда шуд. имрӯз раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода бо ҳайати Парлумони Аврупо ки таҳти роҳбарии раиси Кумитаи корҳои байналмилалии Парлумони Аврупо Дэвид Макалистер мулоқот намуд. зимни мулоқот таъкид гардид ки сафари ҳайати Парлумони Аврупо ба Тоҷикистон нишонаи ҳавасмандии ҷонибҳо ҷиҳати идома додани ҳамкории судманд ва гуногунпаҳлӯ мебошад. соли ҷорӣ ба барқарор намудани муносибатҳои дипломатӣ миёни Тоҷикистон ва якчанд кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо 30 сол пур мешавад. зикр намуд раиси маҷлиси намояндагон ва илова кард ки Тоҷикистон ҳамеша ҷонибдори рушди ҳамкории созанда бо кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо дар асоси усулу дӯстиву ҳамкорӣ, ҳусни ҳамҷаворӣ ва эҳтирому эътимоди тарафайн дар минтақа мебошад. раиси маҷлиси намояндагон роҷеъ ба муносибатҳои байнипарлумонӣ изҳор кард ки мо таҳкими ҳамкории байнипарлумонии Тоҷикистонро бо Парлумони Аврупо барои тавсеаи минбаъдаи муносибатҳо муҳим арзёбӣ менамоем. раиси Кумитаи корҳои байналмилалии Парлумони Аврупо Дэвид Макалистер боздиди ҳайати Парлумони Аврупоро аз Тоҷикистон барои тақвияти ҳамкории дуҷониба дар ҳамин заминаҳо муҳим арзёбӣ кард. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии фонди байналмилалии наҷоти арал баргузор гардид. дар кори ҳамоиш муовини сарвазири мамлакат Зиёзода Сулаймон ва намояндагони дигар қишрҳои аъзои фонд иштироку суханронӣ карданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ҷаласаи навбатии фонди байналмилалии наҷоти арал дар давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон Ризоӣ баргузор гашт ва дар он ҳамчунин ба шакли маҷозӣ муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон, муовини сарвазири ҷумҳурии Ӯзбекистон ба таври ҳузурии раиси Кумитаи давлатии хоҷагии оби Туркманистон ва намояндагони дигар давлатҳои аъзои фонд иштироку суханронӣ карданд. дар ин тадбир рафти татбиқи барномаи амал оид ба кӯмак ба давлатҳои ҳавзаи баҳри Арал ва натиҷаҳои ба дастомадаи гурӯҳҳои корӣ оид ба такмили сохтору заминаи шартномавии ҳуқуқии фонди байналмилалии наҷоти арал баррасӣ гардид.
ҳамчунин масъулин рафти омодагии давлатҳои осиёи марказиро барои иштирок дар 9-умин форуми ҷаҳонии об, иштироки фонд дар кори конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд роҷеъ ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор баррасӣ карданд ва таъкид доштанд, ки ҳамагии ин тадбирҳо майдони муассир барои баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои вобаста ба об дар минтақа мебошад. барномаи амал оид ба кӯмак ба давлатҳои ҳавзаи баҳри Арал соли 2021 бо мақсади ба роҳ мондани амалҳои муштарак ҷиҳати бартараф намудани буҳрони баҳри Арал ва тақвият бахшидани ҳамкориҳо тавассути амалҳои мақсаднок дар сатҳи миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ барои беҳтар намудани идоракунии об қабул гардида рафти татбиқи он аз ҷониби иштирокчиёни ҷаласаи имрӯза ҳамаҷониба баррасӣ ва таҳлил карда шуд. иштирокчиён ҳамчунин роҷеъ ба дигар паҳлӯҳои масъала ва амалисозии оқилонаи идоракунии имкониятҳои изҳори назар намуданд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба 29-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон фестивали дӯстии афсарону сарбозон таҳти унвони «Барои давлату миллатам содиқона хизмат мекунам», ки таи чанд рӯз идома ёфт, ҳаминак натиҷагирӣ карда шуд. дар доираи ин фестивал аз рӯи 5 намуди варзиш байни афсарону сарбозони қисмҳои ҳарбию низомии пойтахт сексияҳои варзишӣ сурат гирифта ғолибон бо диплом, ҷом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. барои давлату миллатам содиқона хизмат мекунам. таҳти ҳамин унвон давоми чанд рӯз дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе дуюмии фестивали дӯстии афсарону сарбозони пойтахт бахшида ба 29-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, ҳаминак аз он натиҷагирӣ карда шуд. ضمن مراسم جایزه‌سپاری به غالبان فستیوال معاونان رئیس شهر دوشنبه امید گورزاده و دلبر عادلزاده رهبریت کمیته کار با جوانان و ورزش سربازان و افسران قسم‌های حربی و نظامی پایتخت اشتراک نموده حاضرین را به مناسبت 29مین سالگرد تأسیس‌یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان تبریک گفتند. اشتراکچیان ضمن برآمد خود از دستاوردهای این ساحه مهم کشور در زمان صاحب استقلالی سخن گفته حاضرین را به خدمت صادقانه و صافدلانه و همیشه در حالت آماده باش قرار داشتن دعوت کردند. بعد سخنرانی‌ها مراسم سپردن جایزه و تحفه‌های خاطره‌ای به غالبان مسابقه‌های ورزشی، قدردانی رهبریت ساختارهای شهری و اشتراکچیان دومین فستیوال دوستی افسران و سربازان و جوانان سنی دعوتی دایر گردید. افسران و سربازان قسم‌های نظامی پایتخت که دوام برگزاری فستیوال از روی 5 نمود ورزش، فوتبال خرد، شاهمات، گوشتنی ملی، والیبال و ورزش سبک و آزمایی نمودند. از جانب کمیته تدارکات با جام، دیپلم و تحفه‌های خاطره‌ای قدردانی کرده شدند. قسمت فرهنگی چورابینی با اجرای سرودهای وطن دوستانه منظور اهل تالار کرده شد. артиши миллӣ ки 23 феврал 29-мин солгарди таъсисёбии он қайд карда мешавад, кафили истиқлолияти давлатӣ ва сулҳу ваҳдату ягонагӣ мебошад ва имрӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоди эътимодноки халқу миллат гардиданд. артиши миллӣ бо вуҷуди имконоти ниҳоят маҳдуди иқтисодиву молиявӣ дар замони ниҳоят ҳассоси таърихии даврони соҳибистиқлолӣ таъсис ёфта, хушбахтона марҳила ба марҳила барои бунёди инфрасохтори низомӣ, таъсиси ҷузъу томҳои махсус гардонида шуда, таъмин кардани онҳо бо техникаву таҷҳизоти замонавӣ ва фароҳам овардани шароити зарурӣ барои хизмат ва зиндагӣ тамоми тадбирҳо амалӣ карда шуданд. зимни ҷамоматҳои тантанавӣ бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ дар сохторҳои низомӣ ва ташкилоти алоҳида перомони ҳамин дастовардҳо сухан рафт. дар кохи шарафи маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба таҷлили 29-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамомади тантанавӣ баргузор гардид. дар оғози чорабинии тантанавӣ фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал полковник Раҷабалӣ Раҳмоналӣ иштирокчиёнро бахшида ба 29-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфта ба ҳомиёни ватан сеҳатмандиву сарбаландӣ و در حفظ مرز و بومی کشور موفقیت‌های نو را تمنا نمودند. با دستگیری حکومت جمهوری زیاده از 155 دیدبانگاه سرحدی، اتریادهای سرحدی و نقطه‌های گذرگاه‌های سرحدی ساخته به استفاده داده شده. با دستگیری به واسطه سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، شرایط زیست و زندگانی، حالت بنا و انشاءات‌های سرحدی، زمینه مادی و تعلیمی آن در یک مدت کوتاه خیلی بهتر گردید.
در این جمع اومد ایدونا با مقصد هوسمند گردانیدن هیئت شخصی یک قطار افسران و سربازان با رتبه‌های نوی حربی سرفراز گردانیده شدند. در آخر چهاربینی بخشیده به تجلیل 29مین سالگرد روز تأسیسیابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان از روی برنامه الهیده انسامبل ترانه و رقص مرزبان قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان کنسرت ایدونا پیشنهاد اهل تالار کرده شد. در سرریاست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان نیز وابسته به سالگرد 29 تأسیسیابی ارتش ملی جمع آمدی تنتنوی دایر گردید. سردار سرریاست اجرای جزای جنایتی منصور جان عمرов اثنای تهنیت هیئت شخصی ابراز داشت که حکومت جمهوری تاجیکستان برای تحکیم قابلیت مدافعوی کشور، بلند برداشتن سطح آماده‌باشی جنگی، بهتر گردانیدن شرایط مادی تکنیکی و وضع اجتماعی خدمتچیان حربی غمخوری پیوسته ظاهر می‌نماید. ذکر گردید که ارتش ملی در ظرف 29 سال محض با دستگیری سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان رشد نموده امروز به یک نیروی پرقدرت مدافع دولت و حامی یکپارچگی مرز و بوم سرزمین تبدیل یافته است. قواهای مسلح تاجیکستان زاده استقلال دولتی بوده حمایتگری واقعی استقلال وطن، امنیت کشور و صلح و ثبات مملکت میباشند. حکومت تاجیکستان برای باز هم بلند برداشتن قدرت مدافعوی کشور تدبیرهای ضروری میاندیشد. تذکر داده شد که ارتش ملی جمهوری تاجیکستان سال 1993 در شرایط مشکل تأسیس یافته مرحله‌های نهایت وزنین را طی کرد. نتیجه زحمت و خدمت‌های حامیان دلیر و شجاع وطن میباشد که امروزها مردم شریف کشور روز تاریخی تأسیس قواهای مسلح تاجیکستان صاحب استقلال را که یکی از رکن‌های اساسی دولتداری ملی ما به حساب می‌رود در روحیه بلند وطن دوستی و شکرگزاری از فضای آرام و آسوده وطنی آزاد و صاحب اختیارمان تجلیل می‌کنند. در قسمت دیگری چهاربینی ایدونا با مناسبت سالگرد 29 تأسیسیابی ارتش ملی یک قطار خدمتچیان با رتبه‌های بلند حربی و دیگر مکافات‌های سرریاست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان قدردانی شدند. برنامه فرهنگی با شرکت هنرمندان انجام بخش همایش ایدونا در سرریاست اجرای جزای جنایتی بود که جالب صورت گرفت. دوام چند وقتی آخر با تشبث بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه بخشیده بر روز قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان میان افسران و سربازان قسم‌های حربی ناحیه مسابقات ورزشی از روی نمودهای فوتبال، والیبال، ششکای و شاهمات و امثال اینها ادامه داشت. این تدبیر ورزشی در یکی از قسم‌های حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان نتیجه گیری کرده شده غالبان با تحفه‌ها قدردانی گردیدند. مراسم مکافات سپاری با تشکیل یک همایش بلند سطح و دیداربینی والدان سربازان از شرایط بود و باش جای خدمت برگزار شد. همه سربازان را با این عید ارتش ملی تبریک گفته پیش از همه صحتی سلامتی آرزومندم. بگذار همیشه به وطن عزیز خدمت کنند، وطن خود را دوست دارند. امروز شرایط را آماده دیدیم که شرایط خیلی مهیا هست، همه چی تامین است. طور تاکید گردید شرایط در تمام قسم‌های حربی مملکت روز تا روز بهتر گردیده روند تعلیم موافق به طلبات معاصر حربی تکنیکی براه مانده شده است. برابر آن که در تدبیر فراغتی بهترین ها قدردانی گردیدند، همچنین برنامه مکمل کنسرتی که از جانب بخش فرهنگ ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه تهیه گردیده بود منظور حاضرین گردانیده شد. همین گونه شادی و نشاط و بزم و فرح در دانشکده حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان نیز حکم فرما بود. کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه سینای شهر دوشنبه با تشکیل یک همایش ایدانه با کورسانتان، افسران و نظامیان این مؤسسه عالی تعلیمی ملاقات نمودند. حاضرین دایر به وضع امروزه ارتش ملی مملکت ابراز سخن کرده سهم آنها را همچون یک نیروی توانا و سپری با اعتماد ملت در آرامی و ثبات کشور نیک ارزیابی نمودند. با تاکید حالدانها با توجه به غمخوری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان امروز در کشور مؤسسه‌های تعلیمی حربی، دانشکده و لیسه‌های نظامی فعالیت می‌نمایند که در آماده کردن کادرهای بلند اختصاصی ساحه نقش بارز دارند. از جمله گفته شد که دانشکده حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان در تامین ساختارهای قدرتی با کادرهای صاحب استعداد حربی نقش ارزنده دارد. در همین جا همچنین در روزهای تجلیل جشن 29مین سالگرد روز تأسیسیابی ارتش ملی به یک قطار فعالان افتخارنامه و تحفه‌ها تقدیم کرده شد. برای حاضرین مشق‌های حربی تاکتیکی کورسانتان دانشکده پیشکش گردانیده شد که از مهارت و حرفه‌ای بودن تعلیم گیرندگان شهادت میداد. گذشت پرد حربی به چهاربینی امروز انجام بخشید.
در قطار دیگر مؤسسه‌های تعلیمی کشور روز ارتش ملی را استادان و دانشجویان دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام جهان پهلوان سید مومن رحیموف با برگزاری مسابقه‌های ورزشی و چهاربینی‌های فرهنگی فراغتی استقبال گرفتند. فعلا در دانشکده 7 تالار ورزشی، یک میدان برای فوتبال خرد، 4 میدانچه برای والیبال و بسکتبال و میدان ورزشی سبک مورد استفاده قرار دارند که در عرفه جشن‌های گوناگون ملی پیوسته مسابقه‌ها در آنها دایر کرده می‌شوند. بخشیده بر روز ارتش ملی مسابقه‌های فوتبال خرد میان دانشجویان و استادان گیمناستیکای ورزشی و اکروباتیک راهاندازی گردیدند. در دانشکده تربیت جسمانی کافدره حربی فعالیت دارد که همسال داوطلبان زیاد به این کافدره داخل شده به خاطر بلند برداشتن سویه دانش حربی و متخصصی ساحه شدن آموزش میگیرند. این کافدره دارای سیمخانه‌های مخصوصی تعلیمی و کتابخانه‌ها میباشد. مردم تاجیکستان خوب در یاد دارند که قواهای مسلح کشور در سالهای اول صاحب استقلالی در کدام وضع و شرایط قرار داشت. حالا در نتیجه تدبیرهای پیوسته دولت و حکومت مملکت در کدام سطح است. قواهای مسلح کشور رسالت مقدس خود حمایه امنیت دولتی صاحب استقلال و زندگی آرام و آسایشته مردم تاجیکستان را با استواری و فداکاری اجرا کرده ایستاده است. در این دوره ارتش ملی تاجیکستان به مکتب تربیت وطن دوستی و وطنداری و مهنت و مردانگی تبدیل یافته تا امروز در صفهای خود ده ها هزار جوان آب و تاب یافته را به کمال رسانیده است. امروز جوانان با رنگ و ناموس تاجیک خوب درک میکنند که خدمت به وطن برای آنها قرض مقدس فرزندی و رسالت مردانگی است. در رابطه با روز تأسیس یابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در دانشکده تربیت جسمانی همزمان چهاربینی فرهنگی و فراغتی صورت گرفت. چهاربینی را رکتور دانشکده شادی سفرов افتتاح بخشیده حاضرین را به تأسیس یابی ارتش ملی جمهوری تاجیکستان شادباش نموده گفت که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاکید نموده بودند که ما به قواهای مسلح کشورمان اعتماد کامل داریم و می‌دانیم که آنها من بعد نیز استقلالیت و آزادی تاجیکستان محبوبمان، امنیت دولت و ثبات و آرامی مردم ما را همچون سپری با اعتماد حمایت میکنند. سپس یک قطار استادان و دانشجویان با نظرداشت فعالیت نظررس مهنتی، خدمت‌های ارزنده در ساحه علم و تعلیم، تشویق سیاست دولتی، سهم ارزنده در تربیت حربی وطنپرستی دانشجویان و اشتراک فعالانه در چهاربینی‌های ورزشی با دیپلم و سپاسنامه‌ها قدردانی گشتند. дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо пайравӣ аз ташаббусҳои хайрхоҳонаи пешвои миллат соҳибкорону дигар шахсони саховатпеша дар арафаи ҳамаи иду ҷашнҳо дасти кӯмаки худро ба сарбозону афсарон ки ҳимоятгари манфиатҳои миллӣ, таъминкунандаи сулҳу оромӣ ва ҳифзкунандаи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ба шумор мераванд, аз ҷониби ашхоси саховатпеша бештар гардидааст. чун анъанаи наку дар арафаи таҷлили 29-умин солгарди таъсисёбии артиши миллӣ ба 1180 нафар сарбозону афсарони қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллӣ, 800 нафар сарбозону афсарони қисми низомии 02-615 вазорати мудофиаи мамлакат аз ҷониби соҳибкори ватандӯст дастархони идона ташкил карда шуд. 23 феврал ҳамасола дар кишвар ҳамчун рӯзи таъсисёбии артиши миллӣ бо тантана ҷашн гирифта мешавад. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати иҷтимоӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои хайрхоҳонаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов дар баробари баргузории дигар чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ ҳамзамон ба сарбозону афсарони қисми ҳарбии 02-615 вазорати мудофиа дастархони идона ороста шуд ки боиси хурсандии онҳо гардид. дар қисми ҳарбии 02-615 систоди генерали вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон як фазои идонае баргузор гашта истодааст. ин фазои идона баҳри сазовор пешвоз гирифтани 29-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. моро мебояд ба ин ҳама ғамхорӣ, ба ин ҳама меҳрубоние ки давлат ҳукумат нисбати мо сарбозон медонанд, дар ҳама ҳолат, дар ҳама гуна самтҳое ки ба мо пешниҳод гарда шудааст, ба мо хизматчиёни ҳарбӣ омода бошем ва ҳушёриву далериро аз даст надиҳем. афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ҳамчун ҳомиёни боэътимоди давлат ва ҷомеа буда аз бисёр имтиҳону озмоишҳои сахту сангин, хусусан дар солҳои барои таърихи навини кишварамон тақдирсоз бо матонату шуҷоат ва далерию мардонагӣ гузаштанд ва саҳми онҳо дар таъмини сулҳу суботи кишвар бузург мебошад. дар ин рӯз ҳамзамон барои 950 нафар сарбозону афсарони маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дастархони идона ороста шуд. хони идона дар ошхонаи қисми низомии маркази таълимӣ ташкил карда шуд.
قابل قید است که خدمتچیان قشون‌های سرحدی در صف پیش حمایت مرز و بوم کشور قرار دارند و این مسئولیت بزرگ را با سربلندانه اجرا نموده ایستادند. محض خدمت ارزنده و شایسته وزن سرحدبانان را به نوبت گرفته، دولت و حکومت مملکت برای دستگیری همه‌جانبه قشون‌های سرحدی همه تدبیرهای ضروری را عملی کرده ایستاده است. هیئت فرماندهی و شخصی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان از دستگیری و غمخوری‌های پیوسته رهبریت دولت و حکومت کشور برای فراهم آوردن شرایط ارزنده فعالیت زندگی و رسانیدن چنین کمک‌های پیوسته اظهار سپاس و مننداری نموده تاکید داشتند که با استفاده از چنین شرایط فراهم بوده به وطن صادقانه خدمت می‌نمایند. در ادامه همین تدبیر خیر که از تشبس‌های انسان دوستانه پیشوای ملت سرچشمه می‌گیرد، از جانب مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه راهبر جمعیت دارای مسئولیتش محدود سرمنزل محمود جان مرادov با 280 نفر خدمتچیان قسم نظامی 0121 قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی دسترخوان ادانه آراسته گردید. дар яке аз қисмҳои низомӣ вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи лахш низ бо иштироки сарбозону афсарон бахшида ба солгарди навбатии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат чорабинии идона доир гардид. нотиқон зимни суханрониҳо перомони марҳила ба марҳила беҳтар шудани шароити хизмат дар ҷузъу томҳои ҳарбии ҷумҳурӣ ибрози андеша карданд. бахшида ба 29-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар қисми ҳарбӣ 02011А ки марбут ба вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад чорабинии идона баргузор гардид. сараввал намояндагони мақомоти иҷроия сарбозону афсарони қисми низомиро бахшида ба 29-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шодбош гуфта қайд намуданд ки таи солҳои охир кулли қисмҳои низомӣ ва дидбонгоҳҳои марзӣ аз нав бунёд ва бо техникаву таҷҳизоти муосири ҳарбӣ таъмин гардиданд. шароити қисми низомӣ ва сатҳу сифати хизмати сарбозону афсарон мавриди таваҷҷӯҳи бевоситаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дошта дар давраи соҳибистиқлолӣ инфраструктураи қисмиҳои низомӣ ва дидбонгоҳҳои марзӣ комилан ба замони муосир мутобиқ гардонида шуданд. баргузории чунин тадбирҳои муассир имкон медиҳад ки солҳои охир нақшаи даъвати баҳорию тирамоҳӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақа дар як рӯз таъмин шавад. дар тамоми қисмҳои низомии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бахусус дар қисми ҳарбии 02011А тамоми шароитҳо фароҳам оварда шуданд. аз ҷумлаи синфхона, хонаҳои фароғатӣ, хонаҳои маишӣ, хобгоҳҳои наву замонавӣ, ҷойҳои либосшӯӣ, дарзмокунӣ ва дигар иншоотҳо аз насозӣ карда шуданд. аз ҷавонон хоҳиш карда мешавад ки ҳамеша мисли ҳамин сарбозони бароманди ватан ба хоҳиши худ даъват карда хизмати модар ватанро сидқан иҷро намоянд. зимни баромадҳо зикр гардид ки сол то сол шароити қисмҳои ҳарбӣ беҳтар гардида ҳукумати ҷумҳурӣ тамоми имкониятҳоро ба хотири таъмини шароити зарурии хизмат ва зиндагӣ барои ҳайати шахсӣ ҷузъу томҳои артиши миллӣ равона месозад. хизматчиёни қисми ҳарбӣ мазкур воқеъ дар ноҳияи лаш аз ин ғамхории ҳукумати ҷумҳурӣ роҳбаланд гардида омодагии хешро баҳри ҳифзи истиқлолу озодии ватани маҳбубамон, амнияти давлат ва суботу оромии мардуми кишвар боиси баланди ватанпарастӣ иброз намуданд. ҳамчунин як рӯз сарбозону афсарони қисми низомии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи лаш барои заҳматҳои шабонарӯзии ҷиҳати тинҷию оромии мамлакат бо тӯҳфа ва сипосномаҳои мақомоти иҷроия қадрдонӣ гардиданд. дар поёни чорабинии ҳунармандони шуъбаи фарҳанг бо суруду таронаҳои дилнишин хотири ҳозиринро шод намуданд. бо мақсади ошноии бештари хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо шароити хизмати аскарӣ ба истиқболи солгарди навбатии таъсисёбии артиши миллии тоҷикистон дар қисму воҳидҳои низомии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чорабинии дарҳои кушод доир шуданд. дарҳои кушод чорабинест ки ҳамасола дар арафаи рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон доир карда мешавад. ин навбат низ чорабинии мазкур дар қисми низомии марказии шаҳри Хорух бо ибтикори шебаи кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хорух доир карда шуда, дар он толибилмон ва омӯзгорони муассисаҳои таълимии маркази вилоят иштирок намуданд.
кишвар Амир Шоев, мудири шеъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хоруғ иброз намуд ки ин чорабинӣ тибқи нақшаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ доир гардида, ҳадаф аз он шиносоии толибилмони синфҳои болоӣ бо рафти хизмати сарбозон мебошад. албатта мақсад аз он аст ки яъне хонандагон вақте ки аз шароити сарбозон дидан менамоянд, албатта ин сехонон нисбат ба ватану ватанпарварӣ зиёд мешавад, зеро ки гуфтанд ки шунидан кай бувад монанди дидан. ва имрӯз мо дар ин қисми ҳарбӣ боз шоҳиди ҳол гаштем ки сарбозон дорои шароитҳои хуби замонавӣ ҳастанд ва онҳо ҳамеша барои хизмату ватану модар тайёр ҳастанд ва дар ҳар лаҳзае ки набошад онҳо барои ватан ҷонро нисор мекунанд. сарбози қатори Назиров Мизробшо, имрӯз мо зодагони даврони истиқлолият ифтихор аз он мекунем ки 29 солгарди таъсисёбии артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро истиқбол гирифта истодаем. ин ҷашни фархонаро ки мо дар фазои сулҳ осоишта ва бунёдкорона ҷашн гирифта истодаем, ба ин муносибат ҳамаи хизматчиёни қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистонро аз номи худам ва аз номи ҳамхизматон самимона муборакбод гуфта, ҳамеша дар хизматашон рӯҳияи шикастнопазир ва иродаи қавӣ орзумандам. толибилмон ки фардо ҳамчун сарбози ватан дар нерӯи бузургу арҷманд адои хизмат хоҳанд кард, аз ошхона, ҷои хоб, синфхонаҳои таълимӣ, синфхонаҳои компютерӣ, китобхона дидан намуданд. барои толибилмон иттилоъ дода шуд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар ҳар давру замон чун дарси мардонагию шуҷоат, дарси сабуриву таҳаммул, ҳамдигарфаҳмӣ, фидокориву сарсупурдагӣ дар рӯҳи ватан маҳсуб ёфта, хизмат дар ин нерӯи тавоно қарзи шаҳрвандӣ вазоифи муҳим ба ҳисоб меравад. дар қисмати дуюми чорабинӣ барои толибилмону сарбозон аз хусуси нозукиҳои хизмат, ҳушёриву зиракӣ, таномандиву фидокорӣ суханони судманд иҳдо гардиданд. полковник Бахтиёр Собирзода, инчунин полковник Зикруллоҳ Сияров таъкид бар он доштанд ки ҳар як сарбозро мебояд дар баробари таноманду фидокор буданаш инчунин забондону донишманд, ҷуғрофидон ва табиатшинос бошад. сарбозе ки дар хатти марз ҳифозати ватанро бар дӯш дорад, бояд на танҳо аз забони давлату миллати худ, балки аз забони давлати ҳамсояву урфу одатҳои мардуми он бохабар бошад ки ин аз заковату ҳушмандии ӯ дарак хоҳад дод. инчунин бобати мавқеи имрӯзаи давлати ҷавони тоҷикон, ҷаҳонишавии тезу тунд, муборизаи геополитикии дунё, яроқу аслиҳаи ҷадид, муборизаҳои иттилоотиву идеологӣ ибрози андеша баён гардид. барои толибилмон таъкидан баён шуд ки ҳуввияти миллӣ волотар аз ҳар гуна манфиатҳои шахсиву динӣ буда, аскару афсар танҳо як манфиат дорад: ҳифзи муқаддасоти ватан. ҳамасола дар пешурӯи рӯзи артиши миллӣ дар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ чорабиниҳои гуногуни ҳарби варзишӣ ташкилу баргузор мегарданд. ба ин васила масъулин талош меварзанд ки дар ниҳоди насли наврас ҳисси хештаншиносию меҳанпарастиро тақвият диҳанд. аз сӯи дигар ин гуна тадбирандешиҳо барои омода намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар нақши муассир мегузорад. тафсилоти бештар аз шаҳрҳои Бохтару Кӯлоб. даври аввали озмуни ҳарбии варзиши ватанпарвар миёни хонандагон дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Бохтар ҷамъбаст гардид. дар озмуни мазкур хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр ширкат варзидаю аз рӯи се намина бо ҳам сабқат карданд. озмун аз рӯи номинатсияи расми беҳтарин, иншои беҳтарин ва машқҳои сафороӣ баргузор гардид. мақсад аз баргузор кардани чунин озмунҳо ин боз ҳам баланд бардоштани рӯҳияи ватандӯстии ҷавонон мебошад ва тавассути ҳамин гуна озмунҳо мо метавонем ки дар дили ҷавонон шавқу рағбатро нисбат ба артиши миллӣ, нисбат ба хизмати ватан модар боз ҳам бедор кунем. бояд гуфт ки озмуни мазкур бо ташаббуси шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр дар якҷоягӣ бо комиссарияти ҳарбӣ ташкилу гузаронида шуд. дар ин рӯз гурӯҳҳои ширкаткунанда расмҳо ва иншои навистаи худро дар мавзӯи меҳман сулҳу суботи кишвар 23 феврал ҳамчун рӯзи артиши миллӣ пешниҳод намуда саф оростану қадамзании худро назди аъзои ҳакамон иҷро карданд. ҳамин дарсҳои омодагии ибтидоии ҳарбӣ дар дили ҳар як хонанда чӣ хел меҳри ватандӯстӣ, муҳофизати ватани худро
ватани худа дӯст доштанд дар чеҳраи онҳо дида мешавад ва ҳарсолина мусобиқа байни ҳамин мактабачаҳо гузаронда мешавад ки як иштироки хуб қатӣ фаъолона ҳар сол ин чорабинӣ гузаронда мешавад дар байни инҳо литсеи рақами 1 ҳар сол сазовори ҷоиза мегардад ва беҳтарин хонандагон дар ин ҷо мо дида ҳастем ки оҳиста оҳиста рӯз ба рӯз дар байни хонандагон дигар мактабҳо ҳам ин пешравӣ аст чунки мо мебинем ки дар комиссарияти ҳарбӣ аз ҳисоботҳои худ аз ҳисоби хонандагон ихтиёран рафта дар сафи аскарӣ хизмат кардааст. ҳимояи ватан на танҳо аз шеърмардон балки аз занон ҳам вобастагӣ дорад. тамринҳои имрӯзаи мо имкони онро медиҳад ки шавқу завқи мо ҷавонон дучанд гардида ба ватани худ содиқона хизмат намоем ва ватани худро дӯст дорем. дар ҷанбаз ғолибон муайян ва бо сипосномаи тӯҳфаҳои муқаррар намудаи озмун сарфароз гаштанд ва беҳтарин даста таълимгирандагони литсей барои хонандагони болоёқати шаҳр дониста шуда роҳхат ба даври ниҳоӣ яъне вилоятии озмун гирифтанд. дар шаҳри Кӯлоб озмуни вилоятии ҳарбӣ варзиши ватанпарвар бахшида ба 29-уми солгарди рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон байни хонандагони синфҳои 10 ва 11-уми муассисаҳои таълимии вилояти Хатнон дар минтақаи Кӯлоб баргузор карда шуд. зимни оғози чорабинӣ таъкид гардид ки мақсади роҳандозии чунин ҳамоишҳо ин пеш аз ҳама баландбардоштани сифатҳои ахлоқӣ, такмил додани корҳои ватандӯстӣ ва варзишӣ байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва тайёр намудани онҳо ба дифои модарватан мебошад. озмуни мазкур дар назди муҷтамаи меъмори 2700-солагии шаҳри Кӯлоб роҳандозӣ шуда наврасону ҷавонони зиёдро ба ҳам овард. гуфтам ба маврид аст ки чорабинии мазкур аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб дар якҷоягӣ бо муассисаи таҳсилоти иловагии вилояти Хатнон дар минтақаи Кӯлоб роҳандозӣ шуда дастаҳои ғолиби марҳилаи ноҳиявӣ ба даври минтақавӣ роҳ ёфта баҳри дарёфти роҳхат ба марҳилаи ҷумҳуриявӣ бо ҳам талош варзиданд. дар ҳафти чорабинӣ маълум гардид ки воқеан ҳам ба ин ҳамоиш дастаҳои пурқувват роҳхат гирифта ҳар яке онҳо маҳорату малакаи ҳарбӣ варзиширо дар сатҳи баланд намоиш доданд. дар ин чорабинӣ намояндагони 10 шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб иштирок доранд. чорабинӣ ба таври озмун гузаронда мешавад ва дастаи беҳтарин ба даври ҷумҳуравӣ роҳхат меёбад ва мо боварӣ дорем ки онҳо як маҳорати хуби варзишиву ҳарбии худашонро нишон медиҳанд. маврид ба ёдоварист ки дар озмун ҳамаи дастаҳои иштирокчӣ аз ӯҳдаи шартҳои чорабинӣ баромада дар ҷанбаст аз рӯи натиҷаҳои аъзои ҳакамон баҳогузорӣ гардиданд. дар чорабинии имрӯза ҷавонони ноҳияи Муминобод, Шамсиддини Шоҳин, Ховадинг, Воссе ва шаҳри Кӯлоб иштироки фаъолона намуда аз ҷониби намояндагони комиссарияти ҳарбӣ, раёсати маориф ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ карда шуданд. ҳамзамон дастаи ноҳияи Балҷувон мақоми сеюм, шаҳри Кӯлоб мақоми дуюм ва дастаи марзбони ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо иштироки фаъолонаашон мақоми аввалро соҳиб гардида аз ҷониби масъулон бо нишону ифтихорнома ва ҷоми мусобиқа қадршиносӣ карда шуданд. мусобиқаи мазкур аз якчанд шарт иборат буд, аз ҷумла қадамзанӣ дар ҷоиз, гузашти тантанавӣ аз назди минбар ва сурудхонон гузаштан аз назди минбар буд. خب نگفتن هماند که خوانندگان با مسابقه مذکور یا آزمون حربی ورزشی وطن پرور با تیاری پخته آمدند. سر و لباس آنها نیز به طلبات جوابگو بود و استادان آنها را به آزمون مذکور خوب آماده نمودند و رقابت امروزه بین دسته‌های شهر و ناحیه منطقه کلوب نشان داد که مهارت هیئت دسته ناحیه همدانی که تحت عنوان مرزبان در اینجا اشتراک کردند از طرف حکمان بهای بلند گرفت و آنها راحت به دور نهایی آزمون حربی وطن دوستی وطن پرور پیدا کردند. дар чорабинӣ ҳамзамон иштирокчиёни навраси мусобиқа низ аз ҷониби дастандаркорон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ карда шуданд. акнун дастаи ғолиб аз ноҳияи ҳамадонӣ таҳти унвони марзбон роҳхати даври ҷумҳуриявиро ба даст оварда рӯзҳои наздик ҷиҳати иштирок дар даври охирин ба шаҳри Душанбе сафарбар мешаванд. дар академияи дуракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон маркази омӯзишӣ ва дастгирии занони роҳбарикунанда ва болаёқат ифтитоҳ гардид. ин марказ бо мақсади таҳия ва татбиқи лоиҳаҳои марбут ба масъалаҳои занон
баландбардоштани иқтидори зеҳнии онҳо, рушди захираи кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занон, дарёфт ва омодасозии кадрҳои баландихтисос ва баландбардоштани мавқеи устувори занон дар ҷомеаи рушдёбанда фаъол карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар маросими ифтитоҳи марказ мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои кадрҳо Олимшо Меҳрӣ, занони роҳбарикунандаи сохторҳои давлатӣ, роҳбарият ва шарикони хориҷии академия иштирок намуданд. иброз гардид ки маркази омӯзишӣ ва дастгирии занони роҳбарикунанда ва болояқат дар заминаи академияи идоракунии давлатӣ дар асоси розигии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби маблағҳои намояндагии Созмони Милали Муттаҳид занон дар Тоҷикистон бо мақсади тавсеяи ҳамкориҳои байналмилалӣ таъсис ёфтааст. гуфта шуд ки маркази мазкур заминаи мусоидро баҳри рушд ва дастгирии занон ва баландбардоштани малакаю маҳорат ва донишҳои касбии онҳо фароҳам хоҳад овард. тавре зимни суханрониҳо қайд гардид ташаббус ва хиради азалии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки мақоми зан дар ҷомеа боло гардида ҳуқуқ ва озодиҳои бонувон аз нигоҳи нав ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонида шуданд. ҳамчунин дар ин радиф тазаккур дода шуд ки академия бо истифода аз имкониятҳои пуриқтидори моддию техникӣ, иқтидори зеҳнӣ, салоҳиятҳои касбии ҳайати профессорону омӯзгорон ва сарчашмаҳои зиёди илмию таълимӣ барои омода намудани кадрҳои баландихтисоси хизматчиёни давлатӣ, такмил ва рушди маҳорату малакаи касбии онҳо ва дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030, барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд барои солҳои 2017-2022 дар ҳамкорӣ бо шарикони хориҷии хеш то имрӯз як қатор чораандешиҳо намудааст ки таъсиси маркази омӯзишӣ ва дастгирии занони роҳбарикунанда ва болояқат низ аз зумраи чунин тадбирҳост. шароитҳои фарогирии кӯдакон дар муассисаҳои томактабӣ аз мавзӯъҳои мубрами рӯз ба ҳисоб рафта, масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар вилояти Хатлон кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки бо бунёди боғчаҳои кӯдакона сол аз сол фарогирии кӯдаконро дар муассисаҳои томактабӣ зиёд намоянд. дар ин баробар бо мақсади ҳаллу фасли мушкилу норасоиҳо дар муассисаҳои томактабии ҳудуди шаҳри Бухтар чанде қабл матлаби таҳлилӣ оид ба вазъи зимистонгузаронӣ ва шароити начандон хуби аксар муассисаҳои томактабии маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бухтар пахш гардида буд. бо гузашти начандон вақти тӯлонӣ масъулони соҳа ба маводи пешниҳоднамудаи телевизиони Сафина вокуниш нишон дода аксари камбудиҳоро ислоҳ намуданд. шарҳи ҳамкорони мо Шаҳлои Аҳмадхон ва Фирӯзҷон Қурбонов дар ҳамин бора омода шудааст. ин бинои дуошёна муассисаи томактабии рақами 2 ба номи Зангулаи шаҳри Бохтар аст ки аз соли 1952 инҷониб арзи вуҷуд дошта таи ин муддат соле то 100 нафар кӯдаконро ба тарбия фаро мегирифт. мутаассифона бобати пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш дар иншооти мазкур иқдоми ҷиддие гирифта нашуд ки ахиран дар моҳи ноябри соли 2020 дар муассисаи томактабӣ сухтор ба амал омад. бинобар ҳамин 100 нафар тарбиятгирандагони ин кӯҳансолтарин муассисаи томактабӣ ба дигар боғчаҳои кӯдакона фиристода шуданд. тавре масъулин иброз медоранд корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур бо маром идома дошта дар назар аст ки ояндаи наздик бинои муассиса ба истифода дода шавад. сухтори муассиса 25 ноябри 2020 аз ҳисоби хомӯш гардидани барқ, вақте ки барқро хомӯш мекунанд бо барқ қарор мекунанд, шиддат баланд меяд, аз ин ҳисоб сухтор ба амал меяд. сухтор аз бинои дуюми ошёна сар зад дар мобайни 15-13 дақиқа воқеа шид. 14 январи 2022 сохтмон барқарор шуда рафта истодааст. худо хоҳад то наврӯзи 2022 идома меяд сохтмонаш. айни замон кӯдакои муассиса дар тамоми муассисаҳои томактабии шаҳри Бухтар ба қайд гирифта шуданд, тақсимот шуданд. баъди оғоз шудани муассиса худо хоҳад бо тарбиягирандагони муассиса ба муассиса баргардода мешаванд. дар соли 2022 барои таъмири боғчаи рақами 2 шаҳри Бухтар аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ 500 000 сомонӣ ҷудо карда шудааст. айни ҳол 200 000-ш иҷроӣ шудагӣ, 200 000-ш пардохт шудагӣ аст. фақат барои таъмири боғча, таъмири дарунаву берунаву симои боғчаро зебо гардонидан ба ҳолати пешина барқарор кардани муассиса мебошад.
барои ҳамин то ҷашни наврӯзӣ ба истифода дода мешавад. масъулини соҳаи тарбияи томактабӣ иқрор менамоянд ки дар баробари пешрафту дигаргуниҳо дар фаъолияти дигар муассисаҳои томактабии шаҳри бохтар мушкилу норасоиҳо ҷой дорад ки оиди аз меъёр зиёд будани тарбиятгирандагони бохшаҳои кӯдакона ва дигар камбудиҳо дар ин самт моҳи қабл гузориши телевизионӣ таҳия ва пахш гардида буд. дар мисоли муассисаи томактабии рақами 6 офтоба ки дар он шабу рӯз бинобар аз меъёр зиёд қабул сохтани кӯдакон дар ин ҷо норасоии рахти хоб ва ҷои бозӣ барои кӯдакон мушоҳида мешуд, аммо чуноне ки дар боло ишора намудем то анҷоми корҳои сохтмонии боғчаи бачагонаи рақами 2 вазъ бетағйир боқӣ хоҳад монд. бар сабаби оташ гирифтани муассисаи томактабии рақами 2 шаҳри бохтар дар муассисаи мо бо хоҳиши падару модар тарбиятгирандагони муассисаи томактабии рақами 2 шаҳри бохтарро ба мо ҷалб карданд. бо сабабе ки дар муассисаи мо таълиму тарбия бо забони русӣ фаъолият менамояд, аз ҳолати санитарию тозагӣ гигиени ҳамаш дар ҳолати хуб мебошад, падару модар бо хоҳиши худ ба ин муассиса оварданд. ҳарчанде ки мо мегуфтем ки дар ин ҷо ҷои нишаст кам мешавад, ҷои хоб танқисӣ мекашад, онҳо бо хоҳиши худашон ба ҳама шарту шароити муассисаи мо розигии худро дода оварданд. тарбиятгирандагоне ки аз муассисаи томактабии рақами 2 шаҳри бохтар дар мо буданд ба он ҷо кӯчонида мешавад ва камбудии мо дар рӯзҳои наздик бартараф карда мешавад. тибқи меъёр дар муассисаи мо талабот ба 135 кӯдак буд, дар рӯзҳои наздик ҳамаш бо ҷобаҷо мешавад. маврид ба ёдоварист ки дар матлаби қаблии хеш вобаста ба вазъи санитариву шароити будубоши кӯдакон дар дигар муассисаҳои томактабии шаҳри бохтар аз ҷумла боғчаи кӯдаконаи рақами 7 булбулакон низ мавриди таҳлил қарор гирифта буд ки дар натиҷа масъулони соҳа вобаста ба самтҳои фаъолияти худ чораандешӣ намуданд. камбудиҳое ки дар рафти таҳлили кормандони сафина ошкор гардида буд, оид ба зимистонгузаронӣ гурӯҳҳо хунук буданд ва печкаҳои барқие ки истифодаашон қатъиян мумкин нест дар он ҷо истифода мебаранд. ин камбудиҳо аз бемасъулияти худи маъмурияти ҳамон кӯдакистон буд. масъулини шуъбаи маориф оиди бартараф намудани ин камбудиҳо пурра корбарӣ намуда ва ба шахсоне ки ба оид ба зимистонгузаронӣ дар ин муассисаи кӯдакистони рақами 7 вобаст буданд муҷозотҳои интизомӣ доданд ва дар ҳолати такрор шудани ин ҳодисаҳо чораҳои зарурӣ нисбати мудири кӯдакистони рақами 7 дида мешавад. он камбудиҳое ки аз тарафи телевизиони сафина пахш гардида буд, мо кормандони маркази назорати давсанитари эпидемиологии шаҳри бохтар дар муассисаҳои томактабии шаҳри бохтар сандишҳои эпидемиологӣ гузаронида оиди бартараф намудани камбудиҳо пешниҳодҳои санитарӣ додем ва нисбати 4 адад муассисаҳои томактабӣ протоколҳои ҳуқуқвайронкунӣ низ тартиб додем. мо масъулинро водор сохт то назоратро пурзуртар намоем. инак бо гузашти чанд муддат мо бо мақсади то куҷо бартараф гаштани камбудиҳо дубора вориди ин муассиса шудем. чуноне ки мушоҳидаҳо нишон медиҳад, маъмурияти муассисаи томактабии рақами 7 барои ҳаллу фасли камбудиҳо дар самти ҳолати ғайрисанитарии муассиса, истифодаи асбобҳои кӯҳнаи барқӣ барои кӯдакон хатарнок, вазъи ташвишовари ошхона мусоидат карданд. 8 то печкаҳои барқии замонавӣ харидорӣ намудем ва ҳезом харидорӣ намудем ва кӯдакистон бо гармидиҳӣ таъмин аст. кӯшиш менамоем ки дар муассиса оиди тозагӣ ва обод намудани муассиса кӯшиш намоем ва ҳар рӯз ёрдамчиёни мураббия дар таҳти назорати шахсан худам ва ҳамшираи тиб қарор дорад ки сатҳи сифати таълиму тарбияро хуб ба роҳ монем. ضمن نواربرداری و صحبت با مسئولان ساحه تعلیم و تربیت تمکتبی شهری بختر عیانمان گردید که محض انعکاس واقعیت از جمله پخش مواد تحلیلی عاید مشکلات و کمبودی‌ها در فعالیت باغچه‌های کودکانه جای داشته باعث گردید که در فرصت کوتاه‌ترین شرایط کار و خدمت‌رسانی در برخی از کودکستان کمی بهتر گشته دستگاه و تجهیزات معاصر گرمی‌دهنده نو خریداری وضع سانیتاریشان به طلبات جوابگو و صفت خوراک‌های کودکان از پیشینه دیده خوبتر راه‌اندازی گشته است. گزارش شعلای احمدخان فیروزجان
Қурбонов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Бухтар. бо мақсади ривоҷу равнақ додани фаъолияти гурӯҳҳои ҳаҷвнигорӣ шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, пайдо намудани чеҳраҳои нави ҳаҷвнигор, ҷалби ҳарчи бештари мардум ба ҳазлу мутоиба, мусоидат дар фароғату оромиши шаҳрвандон, Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон фестивали ҷумҳуриявии телевизионии ҳаҷвнигоронро роҳандозӣ намуд. Аллакай даври аввали фестивали мазкур дар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ҷамъбаст гардида истодааст. Ҳамкоронамон аз рафти ҷамъбасти фестивал дар шаҳри Кӯлоб гузориш медиҳанд. дар қасри фарҳанги шаҳри Кӯлоб даври аввали фестивали ҷумҳуриявии телевизионии ҳаҷвнигорон таҳти унвони «Биё бо ҳам бихандем» баргузор гардид. фестивали мазкур аз 7 номинатсия иборат буда вобаста ба талаботи он бояд иштирокчиён аз ҳисоби санъаткорони касбинею аз ҳисоби ҳаваскорон бошанд. ҳаҷвнигорони шаҳри Кӯлоб аз рӯи номинатсияҳои интермедия, аскиягӯӣ, тақлидкорӣ, латифагӯӣ, суруди ҳаҷвӣ, монолог ва саҳначаи ҳаҷвӣ баромад намуданд, ки писанди ҳозирон ва аъзоёни ҳакамон гардид. мавриди зикр аст, ки ҳунармандони шаҳри Кӯлоб дар ҳама гуна озмуну фестивалҳо фаъолона ширкат меварзанд ва барои нишон додани маҳорату малакаи хеш кӯшиш ба харҷ медиҳанд. барои иштирок дар фестивали мазкур беш аз 1 моҳ омодагӣ гирифтанд. طبق طلبات‌های نظامنامه مذکور از روی 7 نامیناسیون همگی 10 نفر در دایره وقتی معین شده یعنی که اشتراک میکنند و البته تا 1 ماه این جانب در اساس طلبات‌های نظامنامه اهل فرهنگ شهر کولوب و هوسکارانی که ما از حدود شهر جلب نمودیم در اینجا مشق‌های خود را گذراندن و امروز توانستند که وابسته به همون طلبات‌هایی که امروز نظامنامه طلب می‌کرد هنرمندان شهر کولوب در سطح بلند اشتراک کردند. طی چند سالی اخیر آزمون و فستیوال‌ها اوید به حجم و خنده برگزار نمی‌شدند و این ژانر کم و بیش کاسته گردیده بود. هنرمندان نیز به ژانر حجم کم توجه شده بودند. پدیده‌های نو پیدا می‌شد به همین خاطر سال‌های طولانی بود که همین ژانرها قریب کاسته شده بودند. باز اثر نو باوری دارم که بعد این چرابینی بود اثر نو زنده احیا می‌گردند. حجم‌نگاران زیاد میشد تا چندی بگذار همیشه خنده در لبان مخلصان مردم تاجیکان هویدا باشد. риояи оинномаи фестивал ва дар ҳама номинатсияҳо пешниҳод кардани ҳунару маҳорати ҳаҷвнигорони шаҳри Кӯлоб аз ҷониби ҳакамон бо 69 хол баҳогузорӣ карда шуд ва онҳо ба даври вилоятии фестивал омодагӣ хоҳанд гирифт. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. хабарҳо аз хориҷи кишвар. бо беҳтар шудани вазъи эпидемиологӣ ҳукумати Австралия дарҳои кишварашро ба рӯи сайёҳон боз мекунад. аллакай робитаи ҳавои байни Австралия ва чанд давлати дунё дубора барқарор шудааст. дар соҳилҳои Юнон бошад амалиёти ҷустуҷӯи наҷотдиҳии мусофирони киштие ки дар дохилаш сӯхтор сар зад идома дорад.